салом дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. умедворам ҳамаи шумо тансиҳату хонобод ҳастед. хостам имрӯз бо хоҳиши комментарии шумо влог синемат кунам. духтаро дар комментарие навистанд ки тарзи хонагӣ маникюр карданро нишон диҳам. барои ин духтаро ба мо лозим мешад деревянские палочка. инҷа мананда шипси. агар шумоҳонда шипси набошад, ба фикрам дар ҳама хона мешад қайчи майда барои нохун гифтан. боз инҷа мананда пилка ҳаст, ду намуд пилка ҳаст ва дар инҷо об. духтаро боз хостам ба шумо як чизро тавсия диҳам. дар комментариҳои пешина нависта буданд духтаро тоза кардани пашми рӯй. ман средства истифода мебарам. ина ман ҳозир якум шуморо нишон медиҳам тарзи истифода бурданаша. яъне мехе жидки. ба фикрам ҳама медонад, интернетанда бисёр аст. ҳозир биёед якум барои шумо ман нишон медиҳам тарзи удалит кардани мӯйҳои рӯйро. боз инҷанда мананда манихе вакса ҳай. ин камтар истифода бурданаш душвор. баъде ки истифода мебари рӯй бас номаш чӣ кара намешад, синимат карданаш сали қиинтар. ман ин бениҳоят нағз духтаро, ман ҳозир якум хостам барои шумо ина нишон диҳам. инанда боз манихе мешад палочка. манамихе ин жидки. боз ман дастам ба мекунам барои шумо нишон медиҳам духтаро. мана чӣ хеле ки мебинед, агар камера нишон додастагӣ бошад, агар намихе номашти мӯя, агар мӯй аз ба поён рафта бошад, ин средствое аз поён ба боло мекашем. анамихе ҳозир ман тарзаша нишон медиҳам. бо диққат нигаҳ кунед. анамихе мегирем. чӣ хеле ки гуфтам, ҳозир мана мӯйҳои дасти ман поён ба рафтагӣ, ман инро аз поён ба боло мекашам. ана дидед духтаро, анамихе тарз ба мекашем. ин даст паям намечаспад. номаш чизеш нағз, средства нағз бениҳоят. боз ин чӣ хеле ки гуфтам, ҳар намуд мешад. ини ман ҳозир аромат лаванда. ин ягон хел бӯи безеб надорад. ин ҳар хел мешад, лимоневый мешад, клубничный мешад. ини ман ҳозир инҷа лаванда, номаш чизе бӯяш лаванда. анамихе 5 секунд вой мистем. баъд духтаро нигоҳ кунед. ана ина якбора мекашем номаш чива тарзи болова. ана дидед, боз ина анамихе када тоза када мегирем. ана мехе тарс ба духтаро тоза мекунем. ана чӣ хеле ки бенид, агар амҷи дасти мана
номаш чизеша мӯша тоза кард. Ана ин буд духтаро як намуде ки барои удалит кардани мӯйҳои изофагӣ. шумо метавонед аз ҳамиҳо истифода баред духтаро. Ина дар ҳама магазинҳо шумо метавонед дастрас карда. ба фикрам ина нотайёрашам ҳаст, хеле тайёрашам ҳаст. ман бисёртар аз ҳамин тайёраш истифода мебарам, чунки номаш чизе удобна. Ин ҳамин вақти бисёр ба мерасад. Ин боз духтаро хостам барои шумоҳо акун тарзи тайёр кардани маникюрро нишон диҳам. дар ин ҷо монанда об ҳаст духтаро. ин фақат маникюри хонагӣ. барои ин лозим нест ки шумо ягон хеваитон бошад. инҷа монанда номаш чӣ ҳаст? аппарати маникюр мекарагӣ ҳаст. ина ман аз ҳамин истифода мебарам, чунки ман классический маникюр кардан ба бисёртар вақтам нест. барои ҳамин инагда ина кор мефармоям. чанд хел насадкаҳошай. ина барои тоза кардани почакаҳоям истифода мебарад. куни почака тоза кардан ба насадкаҳош аст. боз ба инҷа гидии нохун, инҷа шоткаҳоша, номаш чизеша. ҳозир барои шумо ман нишон медиҳам ина истифода бурданаша. хеле насадкаша мемонем. ин тарафи чап ё тарафи рост ба гардонда мешавад. барои вақте ки агар аппараткати маникюр мекардагӣ бошед, дастҳои тар кардан мумкин нест. ана ин буд духтаро тарзи тайёр кардани маникюр аппараткати. ҳозир қити шумо бо классический бо услуги хонагӣ мекунем. видеоро то охир тамошо кунед духтаро. фаромӯш накунед мондани лайк, комментарий навистанро.
акнун духтаро тарзи бо хонагӣ тайёр карданро нишон медиҳам бароятон. Ин бениҳоят осон аст. барои ин мо 15-20 минут нохунумоя барои об тар карамистем. кун духтаро чӣ хеле ки мебинед нохунои ман мехе гиддеҳош кутиклиҳош ристагӣ. баъд ин палочкаи мо мехе обатар мекунимо номаш зегидди нохуна мебардорем.